Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба Озарбойҷон сафар карданд 4 июл барои иштирок дар иҷлосияи сарони кишварҳои Созмони ҳамкории иқтисодӣ. Бед як дақиқа тамошо кунем оиди чи аст, кадом давлатҳо дар ин саммит иштирок карданд ва пас каме суҳбат кунем оиди ин саммиту президентони мо. 4 июл дар шаҳри Ханкенди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Ҷумҳурии Озарбойҷон муҳтарам Илҳом Алиев суҳбати самимӣ доир намуданд. Сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбари кишвари мизбон барои пазироии самимӣ изҳори сипос карда ба сатҳи тадорукотии ташкил намудани ҳамоиши 17-уми созмони ҳамкории иқтисодӣ баҳои баланд доданд. дар навбати худ муҳтарам Илҳом Алиев ба роҳбари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои қабули даъват ҷиҳати иштирок дар ҳамоиши баланди иқтисодӣ изҳори миннатдорӣ намуданд. Дар вақти иҷлосия бо президенти давлати ҳамзабону ҳамфарҳанги Эрон вохӯрӣ карданд ва оиди хабарҳои охир каме ҳамсуҳбат шуданд. Бибинем. Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки Ҷумҳурии Тоҷикистон ба таҳкиму густариши беш аз пеши робитаҳои гуногунҷанба бо Ҷумҳурии Исломии Эрон алоқаманд мебошад. дар робита ба ҳодисаҳои ахири дар кишвари дӯст рухдода ҳамдардии самимии сарвари давлат ва мардуми Тоҷикистон ба кулли мардуми бародари Эрон иброз гардид. Хуб, ду рӯз пеш мо як видеонавор паҳн кардем дар социал медиа, дар YouTube, дар TikTok, дар дигар саҳифаҳои иҷтимоӣ оиди хабарҳои охир байни Русия ва Озарбойҷон. дар он видеонавор мо қайд кардем ва гуфтем Озарбойҷон машааллоҳ, Илҳом Алиев машааллоҳ, Саул, яъне ташаккури зиёд. чӣ гапи хабарҳо шудааст дар Русия? Дар Русия дар шаҳрҳои Екатеринбург ва дигар шаҳрҳо якчандта шаҳрвандони Озарбойҷон, аз он ҷумла шаҳрвандони Русия, лекин миллаташон озарбойҷоне, полиси Русия қапид ба гумонбарӣ, ҷинояткорӣ 10 сола, 15 сола ва дуташа кушт. Дуташа куштанд ва зиёда аз 50 хонаводаи дигара латокӯбӣ карданд, хулосан мисли ғулом борин рафтор карданд, заданшона, чӣ коре ки хостанд карданшона. Озарбойҷон ба ин амалиётҳои Русия ҷавоб дод ва дар Озарбойҷон як зиёда аз 20 нафар шаҳрвандони Русияро қапид, ҳамин гуна ҷавоб дод, хулоса латокӯбӣ кард, видеонавор гирифт, дар социал медиа паҳн кард ва гуфт ки мо намемонем ки ба шаҳрвандони мо ин гуна рафтор кунанд дар ҳамсоя кишварҳо. ин амалиётҳои ғайриқонунӣ ки дар Русия бар зидди муҳоҷирон мешавад, ин на танҳо бар зидди шаҳрвандони Озарбойҷон буд, аммо бар зидди шаҳрвандони Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, дигар давлатҳо ҳар сол, ҳар рӯз ҳаст ва дар полиси Русия ғайриқонунӣ меқапад, муҳоҷиронро латокӯбӣ мекунад, мисли ғулом борен, мисли ҳайвон борен рафтор мекунад, дар он вақте ки ҳама ҳуҷҷатҳои муҳоҷирон туғрӣ ҳаст, бисёри шаҳрванди Русия ҳастанд, бисёриш бо ягон кори бадие кардагӣ нестанд, ғайриқонунӣ нестанд, ягон ҷинояткорӣ кардаг нестанд, лекин дар Русия имрӯзҳо ин ҳами гуна муомила доранд бо шаҳрвандони хориҷа кишварҳо ва муҳоҷирони дигар давлатҳо. ва бибинед, бисёр давлатҳои Осиё хеле созишномаҳои зиёде доранд бо Русия, созишномаҳои ҳамкорӣ, дӯстӣ ва ғайра, лекин Русия имрӯз бошад зери по мекунад ин созишномаҳо ва чӣ гуна корҳое ки хоҳад анҷом медиҳад бар зидди муҳоҷирон ва Озарбойҷон бошад ҷавоб дод. Озарбойҷон бошад ҷавоб дод ва ин кори беҳтарин буд ба фикри ман. Дусака ки видеонавора паҳн кардем, фикри ақидаи худро баён кардем, бисёри одамо пайдо шуданд дар зери комментариҳо ҳар гуна коммент навистанд ва якеоша мегӯм чӣ гуна коммент навистанд. як хелош гуфтанд ки чаро шумо аз Озарбойҷон пуштибонӣ мекунед дар он вақте ки Озарбойҷон душмани порсизабонон аст, Озарбойҷон пантуркисто аст, Озарбойҷон бо Исроил аст, дар ҷанги 12-рӯзаи Эрону Исроил онҳо Исроилро дастгир мекарданд, онҳо бо Амрико ҳастанд ва ғайра. як хело ҳастанд чаро шумо оиди Русия ҳарф мезанед, ҳар гуна ҳарф назанед, чунки Русия агар ки набошад мо гурусна мешавем, мо хорзор мешавем, мо бе Русия ҳеҷ чиз нестем ва ин ҳами гуна ҳарфҳоям навистанд. як хело он видеонавор танҳо оиди муҳоҷирон буд, муҳоҷироне ки дар Русия ҳаққи ҳуқуқи онҳо поймол карда мешавад, дар вақте ки ҳар як ҳуҷҷатҳошон дуруст аст, ягон мушкиле надоранд, ягон ҷинояткорие надоранд, аммо меқапанд шуна полиси Русия, латокӯбӣ мекунанд, пулошонро мегиранд, мисли ғулом борен, мисли ҳайвон борен рафтор мекунанд ва пас депортам мекунанд, чӣ коре ки хоҳанд карда мегиранд ва ин ҳамаш ғайриқонунӣ аст ва ҳаққи ҳуқуқи муҳоҷир дар тамоми давлатҳои дунё бояд муҳофизат карда шавад. мо оиди ин гуфтем, аммо
имрӯза мавзӯи мо мавзӯи иқтисодӣ ҳаст. Саммити иҷлосияи яъне дар Озарбойҷон ҳаст, ки дар он ҷо кишварҳои исломии Эрон, аз он ҷумла президенти он Масуд Пезешкиян бо Илҳом Алиев, президенти Озарбойҷон ва Эмомали Раҳмон, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар президентҳо иштирок мекунанд ва мавзӯи имрӯза мавзӯи иқтисодӣ аст. Ин ҷаласа барои Тоҷикистон хеле муҳим аст ва хеле кори хуб аст, ки Тоҷикистон дар ин иҷлосиҳо иштирок мекунад, чунки аз ҳамсоякишварҳо бо ҳамкории онҳо мо метавонем ки иқтисоди худро беҳтар кунем, хубтар кунем. Бинед чӣ гуна президенти Тоҷикистон Эмомали Раҳмон бо президенти Озарбойҷон Илҳом Алиев вохӯрӣ мекунанд, бо табассум ҳарф мезананд, бо табассум оиди ҳамкориҳои иқтисодӣ ва дигар ҳамкориҳо ҳарф мезананд ва як дӯстона борен дар як ҷо нишаста чой менӯшанд. Президенти Исломии Эрон Масуд Пезешкиян бо президенти Озарбойҷон чӣ гуна ҳарф мезананд, чӣ гуна муомила доранд. Мо ин гуна ҳамкориҳо бояд ҳамавақт дастгирӣ кунем ва пеш барем, чунки бо ин гуна ҳамкориҳо мо метавонем иқтисоди худро, фарҳанги худро, зиндагии худро пеш барем. Ҳар як мавзӯъ вақти соати худро дорад. Ба бадӣ мо мегӯем бад аст, ба хубӣ мо мегӯем хуб аст. Ягон мушкиле нест. Коре ки Озарбойҷон кард, яъне муҳофизат кард аз муҳоҷирони худ, мо мегӯем ин хуб аст. Коре ки Озарбойҷон мекунад бо Исроил, мо мегӯем бад аст, ин бад аст барои мо. Лекин ин политики онҳо аст, яъне сиёсати онҳо аст. Лекин имрӯза бошад иҷлосияи ҳамкории иқтисодӣ, ин беҳтарин кор аст. Мо мегӯем ки ин хуб аст. Ягон мушкиле нест. Агар ки шумо бо фикри ақидаи касе розӣ набошед, мушкиле нест. Панҷ панҷа як боре нест. Ҳар як одам фикри ақидаи худро дорад. Аммо мо бояд ҳаракат кунем, ки муомилаи хуб кати далелона фикри ақидаи худро дар комментҳо баён кунем. На ҳақорату, на пастиву, на баландӣ. Забони мо забони порсӣ, забони динии ислом тоза ҳаст ва бисёри одамо аз сабаби ҳамин бадгӯӣ, сухани бад, чизгӯӣ ба дӯзах меравад. Аз ҳамин сабаб ҳаракат кунед, ки як муомилаи хуб кати фикри ақидаи худро далелона баён кунед.